салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хости дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яке мошини фурӯшимои Hyundai Avante мебошад ки соли бароришаш 2009, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат, дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. мотор, коробка, кузов, балонош ҳамаш 100%, ҳуҷҷатҳои яксола дорад. вагон, савдо дар пеши мошин, ба телефон нархша напурсен. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 78500 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 525000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 81 69 62. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дае мошини фурӯшимои BMW 5 серия мебошад ки соли бароришаш 2001, объеми мотор ДВД, сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика, дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. пакет тоза 2001 сол, документҳо 8/10/2022 нав документ кардем, ҳамаш ҷош 100% кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 301000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 55 65 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сее мошини фурӯшимои Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1997, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педачаш механика, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин Opel Astra F 1997 сол, газ, бензин 100% ардаш кор мекунад. 4 баллон нав, 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар Хуросон. нархи мошин 35000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 234000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 97 67 67 25. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшимои Mercedes-Benz E-Class мебошад ки соли бароришаш 2009, объеми мотор 35, сӯзишвориш бензин, коробка педачаш автомат, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. E-Class 2009 сол, американка D-Matic, но зада, мотор, коробка, ранги соатвори кор мекунад. кузов тоза, задагӣ пусидагӣ надорад. хадаҳои ранги тупай, диска, балон ҳама ҷош 100% кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 116000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 776000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 22 21 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшимои Hyundai Avante мебошад ки соли бароришаш 2006, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш дизел, коробка педачаш автомат, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар састани беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудия расход надорад. дар 100 километр 6-7 литр мехӯрад. мошин бе камбудия. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 67000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 448000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 551 51 00 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшимои Mercedes-Benz мебошад ки соли бароришаш 2003, объеми мотор D, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педачаш механика, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. бе камбудия, задагӣ пусидагӣ надорад, харошидагӣ надорад, варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 45000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 301000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 93 85 80 08. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшимои Mercedes-Benz E-Class мебошад ки соли бароришаш 2002, объеми мотор DV4, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педачаш автомат, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. яксола ҳуҷҷат дорад. старт-стоп, полни фул кардагӣ, кондитсионер, ях. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 70000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 469000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 935 30 53 30. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯши мо Opel Vectra A мебошад ки соли барори 6995, абъёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати хуби хуб қарор дорад, ҳуҷҷат 1 сола, срочно конкретни мошин харда муомила ҳаст, мошин бе камбудия қарор дорад. Ин мошин дар шаҳри Ваҳдат, нархи мошин 28 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 187 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 97 19 77 19. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Наҳа мошини фурӯши мо Opel Astra H мебошад ки соли бароришаш 2006, абъёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика, дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, бе камбудия, задагӣ пусидагӣ надорад, харошидагӣ надорад, занг занед бо савдо мешавад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 50 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 335 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 987 18 19 18. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯши мои Honda мебошад ки соли бароришаш 1999, абъёми мотор 2, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педачаш механика, дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, техасмотраш ҳам ҳаст, задагӣ пусидагӣ нест, мошин 100% бе ягон камбудӣ қарор дорад. Ин мошин дар шаҳри Хуҷанд, нархи мошин 60 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 402 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 927 06 86 60. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши мои Vaz Priora мебошад ки соли бароришаш 2015, абъёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика, дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно пул дар кошида, мошин задагӣ надорад, танировка 1 солат, документ 1 сола, номерош ҳазорай, падаркай номерош, мошин бе камбудиай қарор дорад. Ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 46 500 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 311 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 30 66 66 38. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1998, абъёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педачаш автомат, дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯши, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин бе камбудия, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 85 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 569 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 707 11 11 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши мои Vaz 21099 мебошад ки соли бароришаш 2000, абъёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педачаш механика, дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мотор, коробка, хадаҳои 100%, просто срочно сум дар кошида, фурӯхтан дар корай қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 6500 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 43 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 501 21 42 42. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1995, абъёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика, дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, документош 1 сола, нав насичоти нархаш биё чақчақ мекунем, морам одамем, срочно сум дар кор шидай қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 38 500 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 258 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 885 10 0020. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2005, абъёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педачаш автомат, дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. Toyota Corolla 2005 сол, американка, перекидка нест, 1 сола ҳуҷҷат дорад, коробкаш автомат, навай мошин, вагон мондагия, хадаҳои 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 49 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 328 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 80 82 82. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯшии Chevrolet Cruze мебошад ки соли бароришаш 2009, авиои мотор D, сӯзишвориш дизел, коробка педашаш автомат, дар ҳамҷосои мошиктаст. Мошина турбинаш кор накардааст, устои соз бошад, соз мешавад. Ягон мошини соз боша алиша мекунем, астраҷӣ боша беҳтаринае. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 55000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 368000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 555 66 66 62. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.